Салом алейкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародарои, нам хонара ҳозир цвети кабуд задем, кабути осмонӣ нав задагия, тараволи паёи валик метова. Худо хоҳад, декартикаш мезанем. Дар нами як тағора як сател эмулсия 10 литра задагием, шпаклёвка шуридагием, сател надоштем, дар тағора шуридем. Хостам пешаи декартика зани навор кун, пешкаш шумо бигардонам. Аз сабабҳои худам тоқа будан, тарзи коркардша навор кардан наметавонам, бародаро. Ба ҳамин хотир ҳозир ина ранги задагӣ, баъдан бо декартикара задам, бо навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. Ва дастгира фаромӯшам мекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Ина, бародаро, мо декартикара задем, полный тамом кардем. Ҳозир уже берун торик шуда, кам хира метова. Мақсад, хона торикай. Нигоҳ кунед, чӣ хел вазъ омад. Дар ҳамин ҷа як сател эмулсияи 10 литра расход шидагия, як қопча шпаклёвка ва 12 дона колери кабуд, се қитъи клей пева. Расходи мо ҳамин қашдагиро. Баъд бо болош агар лак бизананд, як сател лак, ду дона зарғали дига меравад. Лакзаниш под вопрос оли. Ҳоли хушрӯ қоқ нашида, бо қоқшаваи сабсафед мешавад. Мо айни ҳол дар Шӯробод қарор дорем, бародаро. Мақсад, агар ждать кунем қоқшавиро, ҳам раҳ дурай, ҳам вақта бисёр мегирад. Ба ҳамин хотир таротар ина навор кунем, пешкаши шумо гардонем. Бисёриёда ҳамин декартика интересный буд. Ман бисёртар дар потолок мезадамаш, дар танаи стенаам мезадам камтар. Иншоалло, ки беҳтарин омадагиай. Ҳар як шумоам метавонед ҳам хеле декартика бизанед. Ба шпатель ва отвёртка, отвёртка қатӣ мезанӣ, шпатель қатӣ мекашӣ. Нигоҳ кунед, ай пеш чӣ хел ба зеб омадагиай. Шпаклёвка, отвёртка, шпатель қатӣ, отвёртка қатӣ тар мекунӣ, тани деворда мемонӣ ҳар ҷо, ҳар ҷо, баъдан шпатель қатӣ мекашиш. Иншоалло, ки беҳтарин омад ва Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то наворҳои ояндаи Сафархон ТВ-ро. Ҳамон лайкҳоро мемонем, дастгира фаромӯш намекунем. Паноҳтон ба Худо.